бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар ҷамоатҳои деҳоти Сабо ва Чусти ноҳияи Шаҳринам зиёда аз 50 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз варзишгоҳ, гармхона ва майдончаҳои варзишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. бояд гуфт ки дар ноҳияи Шаҳринав саҳми соҳибкорон дар бунёди иншооти дорои таъйиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. аз шумораи иншооти бунёдшаванда қисми зиёди онҳоро соҳибкорони ташаббускори маҳаллӣ сохта ба истифода медиҳанд. бунёду аз навсозии симхонаҳои иловагӣ барои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, сартарошхона, кошонаи ҳусн ва дӯконҳои хизматӣ дар маҳаллаҳои аҳолинишин бошад аз ҷумлаи иншоотест ки дар 3 моҳи аввали соли 2019 ба истифода дода шудааст. дар асоси амр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оиди ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшачорабиноии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷамоати деҳот, то имрӯз дар ҳудуди ҷамоат иншоотҳои ҷашнӣ ба монанди кошонаи ҳусн, сехи дӯзандагӣ сохта ва истифода дода шуд ва инчунин корҳо дар ин самт сохтани бунгоҳи замонавӣ ва иншоотҳои ҷашнӣ ба монанди синфхонаҳои иловагӣ, таъмир намудани роҳҳои маҳаллӣ бо дастгирии соҳибкорон идома дорад. аҳли ҷамоатчигии деҳоти Сабо кӯшиш дорад ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро бо яке аз музаффариятҳо ва бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. айни замон корҳои созандагиву ободонӣ, бунёди синфхонаҳои иловагӣ, сартарошхона, кошонаи ҳусн, мағозаҳои хӯрокворӣ ва дигар дӯконҳои хизмативу маишӣ дар ҷамоати шаҳраки Шаҳринав ва ҷамоати деҳоти Чуст муташаккилона ҷараён дорад. дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳанд ки мардуми ватандӯсту сарбаланди ин гӯшаи кишвар таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саю талош ба харҷ медиҳанд ки баҳри ободии маҳалли худ саҳмгузор бошанд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз ноҳияи Шаҳринав барои барномаи иттилоотии Навид.